Салом алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводории канал. 4 июни 2025 дӯсто. Ҳоло бошад, барои шумо аз нарху навои молбозор дида мекунем. Ба фарорасии иди шарифи Қурбон ҳоло бисёртар гӯсфандҳо савдо мешавад. Барои шумо рафта аз он нарху навои гӯсфандҳо дида мекунем, ки бибинем, имрӯзҳо нарху наво чӣ гуна бошад. Аммо рубли русӣ баробар аст ба 123 сомонию 50 дирам дар переводи бонки Ориёнбанк. Ва шояд ки бо то соати 8 тағйир ёбад нарху переводи бонки, ҳамин курс гӯем. Ҳай, мерем, барои шумо дида мекунем, ки бибинем, имрӯзҳо чӣ гапу кор аст дар бозори Нуроншои минтақаи якум участка. Дар канал меҳмонҳо бошад, ҳатман обуна мешавед, дӯсто, чун бисёриҳо моро беобуна тамошо мекунанд. Обуна шуданро фаромӯш намекунед, лайк ва инчунин комментариёро дареғ намедоред, то ин ки видеои моро бинандааш зиёдтар шавад. Дӯстони азизи мо, бозор қарор дорад дар минтақаи якум участка, якум гӯем, Мастчо. Рафтем, дӯсто, наворо тамошо карда лаззат мебарем аз нарху наво. Ана, худо хоҳад, ана, худо хоҳад, меваҳо барои сари дастархони идона аз акои Солим. Мана себҳои шакарсеб чандӣ шидан, тағо, ино? Ана, 7 сомонӣ. Қаролу, то есть олу, 7 сомон, зардолу инчунин 4 сомон. Мана шафтолуам 8 сомон. Метавонед ба ҳозир, дар паҳлӯи молбозор аст, дӯсто, боғи ако. Метавонед ба ҳозир омда харидорӣ кунед барои сари дастархонтон, албатта бо нархҳои дастрас, идона. Худо нигаҳдор. Рақами телефон? 92 588 35 22. Дӯсто, ҳатман занг занед. Олучаам ҳаст, дӯсто. Ако, чанд сам дошт? 3000 сомонӣ. Мана, мана, дӯсто, территории молбозори яки гӯсфандбозор як хел шулуғ. Гуфти эронияе, ки хело даҳшат. Мана хушқӯраи хушрӯ хушрӯ овардиам. Оё даромада як як барои шумо нархҳошонро мебинем, ки бибинем, нархҳошон чӣ гуна бошад, дӯсто. Мошалло, мана қушқори 7000-а бура. Намара идои меомӯзӣ. Чанд шуда ко? Ма бери арзуни қимати мол, ма ҳамин шумо зоде ду ҳурмат, манам барои ӯ суханоту харид. Чанд кас зада? Совлуқ 3700 сом. 3700 сомон совлуқ, мана, дӯсто. Худо. Чанд шуд? 1700. Нар, мода? 1700 сомон. Абдағал мебарова. И чанди шудан ино, ако? اینم 3700 اینم 3700 3700 3700 mana. 3700 сомонӣ. Mana shu 4300 сомонӣ ду та mana. Надодед ку? Майл майл. 43. دوشنبه 500 میپرتم 500. Не шумо чанд шуд? А ине ине ино маълум не ине киян. Ду кас мешан. Ата nima savdo bo'lyapti? Bu qanchadan? Нарми? Нар. Нар барор аст. Дуи 200 сомонӣ карсодасу ҳар хел. Нишон те нархи нақшида чанд шуд напурсидем неки. Чанд кас додадаку? Чанд шуд? 4650 эшон те дасту канда мешавад. Оҷо чӣ савдо карсаде? Чӣ савдо карсаде? Мана беҳтарин. Ягон таманниёт барои идона сухан кунед. Аллоҳу акбар. Ако мана бухоршо қиблагоҳтон навор кардем. Э чанд шуд ино? 4.5 кана калон, а? Калон савдо шуд? 4.5 ҳазор сомонӣ савдо шуд калониш. Чанд шуд? Ҳардуша. Ҳардуша 9200 сомонӣ карсадааст, бозор надостада. Ҳардуша 9200 сомонӣ карсадааст. Ман дута қушқор хушура веши 4300 неши 4500 касадааст бозор мо. И чанд шуда? И чӣ? Нағз амрам ту. حالا چی نکردیم؟ Я ҳаминар ман дар пушто шума 43 45. Дӯсто, лайкҳоро занед, бинандаи навори мо зиёдтар гардад. Дӯсто, инчунин комментарияи хушро ҳам гузоред. Дӯсто, чанд шуда нако? Ҳар хел. 3.5 каран, 33 каран. 3.5, 33 ҳар хел кардам хушкӯро. Хулоса ҳамин нархҳо где-то ҳамин дар пределе аз 5 то Худам сину гирифтам. А ин худтон харидед, а? Сину сад кам 4000 харидянаш. Барои хушрӯгиш. مردم شما میبینید که از خونده Мана кисе давлин дорад, мана барои қурбонӣ бузҳо, мана бузҳои сафеди ҷудо ҳам хушрӯ. Ино чанди будиян худо хоҳад? Инаро чанди кардиям ҳоҷи бобо? 2400 сомонӣ карда ҳар якташа дӯстон. Убоёши фурӯхте? Телефон чанда? Бо он кас суроғ равад агар. 88 85 05. Мана буз худо хоҳад ҳамин рақам мехарем. Ахта кардагӣ? Аком дуем дуогӯи шумо ҳам мусофиро дӯстон. Дуем дуогӯ нисбати шумо. Хай номшон дар комментария нависед, ман намепурсам шумо ҳатман номшон дар комментария нависед, шиносем шумо. Мана қушқораи Мирнос. Аз 3200 болова то 5000. Аз 3200 то 5000 будян. 93 330 66 30 метавонед дӯстон занг занед. Ҳам хеле қушқоро маъқултон шавад агар бо занг зада харидорӣ мекунед. Ё барои зоташ ми намедонам, барои гибрид карданам ба фикрам мешудагид. Панҷ 5600 сомонӣ карсад аз бозор. 5600 сомонӣ. Арзуни бозор. Ҳамин ми? Дӯсто, шерикаш 7000 сомон бурафт сомониён ба худо хоҳад насиб кунад рафта шӯрбош мехӯрем. Несу харидорӣ кард аз ман. Беҳтарин ман. Чанд шуда ино ако? Ма ҳамин дур мегирам да. Паспорт 5400 сурхаш. О иниш 46 45 ҳам хеле. 4600 кан иниш мана дӯстон. Дутта. Бозор камтар суст нисбати бозорҳои дигар. Ки бисёр даромадӣ аз ҷои пеш мо номусои ҳама ҳамонҷо харидорӣ кард шуда. Телефон чанда? Ман одам 834 29 74. Ана метавонед занг занеду харидорӣ кунед. Мошалло. Ако қушқор чанд шуд? 4200 дӯстонмон. 3800 сомон. 4200. 4200. Чанд шуд ако? 4300. Ин тараф бозор вообще холӣ аст дӯсто. Ҳама то гирди мол ба. Чанд шуд ако? Ин 3800 сомонӣ кардем. 9400 9400 9400. 4500 сомонӣ кардам. Ин дута қушқори хушрӯра. Чанд шуд? Ман мерем аку барои шумо дӯсто аз нарху навои говҳо навор. Чанд шуд аку? 8500 сомона. Дӯсто 6500 гуфтад яна. Вале анга бо камаша, 6500 камаша дӯсто биёед ман. Чандта? 600 қушқори ҷудо ҳам хушрӯ 6,5-шо мегӯям боз савдо мешавад. Очи бач чанд бурафт ако? 18000 бурафт. Бачаш на. Машалло. Ҳеч ки наздик мекарда, шашиним ба. Телефонҳо чанда ё харидоро через вай биро дагар? 746 50 21. 746 50 21 метунед дӯсто занг занед. Бо шаш диги будааст, успед мекунед, худо хоҳад мана. Ё шаш дигаш дар куҷо ҳаян? Дуюми участка? Кадом ва? Натарсам. Чанд бурафт ако? Мана 24 000 бурафт. Ними одам парешон кард. Дақиқ мад ало буроде. Мана ҳолат. Ино чанд шудан ако? Ино шумо? Хариданатон. Кадом хариде? Нечи булду? Тоҷики чанд шуд? Тоҷики 3700 сомонӣ мана. Ҷаноб, ино ҳамаш нами ако? Ина 37 савдо шудааст. Мана, ино чанд сар бошанд? Ино чанд каранд? Ино чандта? Чиз бурафт яху воҳимаш каст. Напурсидем ай чанд бурафт. Ино гӯсфандо акҷом диган? Ҳола вақти пул ҳисоб кунӣ ҷавол гап паймезанед, пулош аралаш мешаванд. Бо аннав ҳисоб мекунанд. Мошалло. 47 сомонӣ савдо шудааст. Килобаркаш акса чанма дошта бошад, примерно чанмаши гӯяд чанд кило ҳай, баъд ба 47 зарб тақсимаш мекунад. Кадом сам доштара? Сурх? Сурх чанд каран ако? Ин бача. Чанд каран? Чанма чанд? Аз 30 болова кардик будем мана, мошалло. Аз 30 000 боло кардан, боловаш маълум не чанд аст. Яъне 26 000 сомонӣ кардааст бозор, лекин надода. Нархҳои надодагиан ино дӯсто. 26 000, инаш 28 000, а? 28 ако? 28 000 ба додагӣ нестанд ин нарх. Ҳамин сиёҳ 24 050 сомон шудааст. 500 сомон 24 500 шудааст. Ин шумо ако? Шумо чанд шуд? Чанд бурафт ако? 29 000? Ин чанд гуфте? 20 500 сомонӣ кард аз бозор. Хулоса баҳс барак шуда, 24 500 карда надоста дӯсто. 16 هزار سومونی کرده نداستاده. شونزده هزار و نداستاده خلاصه. آخه افزر شوکره من بهترین من هفدانی مزار کرده است بزرگ نداده است نرخی ندادگی دوست و فقط صاحب به من رزبار نکنم گفت من نرخش پس گفتی گفته او چند؟ 790041 دوستان میتونه زنگ زنید خریداریش کنید. این گوساله این که چند شد؟ نداده نه چند ماه هست؟ 17,000 کسی نداده من. من خلاصه نرخ بازار دیدید یک یک خدا خواهد من صدردی بازار چخه ارزونی قیمتی بد نه ماشاءالله خیلی هم کسب کار هم برکتیت گو بیارم گوش فروشید گوخرم گوش خره مولا بیگ چطوری چیمو من بخی کلانی کلانی بازار همین بوده است یگان کس یگان چیز کردگیش نه او یگان کس در اینترنت بینید نخ کند اگر این چند شد تلفن رقم تلفنتون 704 79 79 میتونید دوستا زنگ زنید اون دختر باشه اگر همین بخی کلانی بازار خریداری میکنی هیچ کس یگان چیز کردگیش نیست. چند چنده؟ دیلنگی چنده؟ دیلنگی از چند سودا میشه خدا؟ از 40 بالا سودا میشه. کسی از 40 بالا بیاد منم نزدیک میکردگی باشه. خب مرحمت. این در کجا قرار داره؟ چسکی دو به من دخترها باشد بیایید. هیند بسیارند پروسه من یک برای وای گفتم مردمی قصاب احساساتی داده شده نشد. از 40,000 بالا میگم. من اکم صاحبشم خدا خواهد می بخور در گلم اکران نداده دم 22 با 22,000 کرد نداده. من بازار 24 کرد است. گوی اوچه بچه را چند تا زایده؟ سیم گوسال دبرش ها؟ چند گفته نرخشه؟ 24؟ 24 بچهش گیبریده من بچهش نرخی گیبریده من. تلفن من گو اوچ بچه بازار 18,000 کساده است نداده من. تقریبا سه تا چند تا این سه تا زاین دیگه یکو چهارم همین نه چهارمش موده با 2 ماه حامله شیرش چقدر 10 لیتر شیر دارد. تلفن چند؟ 752 02 98 دوستا زنگ زنید خریداری کنید. این همین شما؟ این چند شده کو؟ بچه بچه 25,200 سومونی منم سودا کرد سادیم کجا با 25,200 چند تا زایده؟ این حضرت دو تا سالی یک روزه دین شب یک روزه بوده دین شب زایدگی شیره چه خیلی نه؟ 15 литр шир дошт. Яъне савдост. Ино очи бача чанд шуд? Бачи 9000 кардан? Очеро чӣ? Очеро 13 кардем, бачаро 9. Очи шир дора? Буғуза? Моҳи панҷаш гузаштагӣ будааст. Ако чӣ бас чанд шуд? 23000. Мебахшед. Ҳеҷ гап надошт. 23700 сомонӣ карданд. Бачаш нар. Шира чанд та ина? 7 литр шираш ба назарам. Ҳа? Агар наздик парвариш кунед, 7 литрам зиёдтар метиҳад. Телефон? Нест. Ё чӣ бач чанд шуд? Лаба 20000. 20000 чандум зоиш? Якум зоиш, марҳамат. Бачаш нар мода? Нар, нар, нар. Золаш нарак будааст. Чанд рӯза? Ҳамин 9 рӯза. Ҳар 10 рӯзарам гӯем хато намекунад. Гаи зиён нест. Чанд гуфта нархша? 20000-аш кардам. 20000 карда надора. Телефон? 93 198 14 70. Метавонед дӯстон занг занеду харидорӣ кунед. Саломат бошед. Очи бача чанд кар бозор? 25. Бачаш мода? Мода? 10 рӯз. 10 рӯз. 25 шираш? 11 литра, 9 литра. 9 таш сахт гарантия метиҳанд, ин зиёдам мумкин ки тиҳанд. Телефон чанд? 92 92 755 755 19 09. 19 09. Дӯстон метавонед занг занед, харидорӣ кунед. Ҳолати гов хело хушрӯ аймана. Чанд шуд ғуноҷин? Ғуноҷин чанд кардам? Ҳа, ино очи бача чанд? Очи бача 18000 касан очи бача. Бача чени оча? Якум зои шир дорад. Умуман ин даст расондагӣ набудааст. Шояд он кас тарбия кунад. Шавад. Телефон 93 198 98 57. Метавонед занг занед, харидоро харидорӣ. Мана дар дигар 18000 кардааст. Бозор надода. Буқаширо 10000 кардааст. Ғуноҷина 8000. Ино говхариён диган, говхариён диган. Ю гов хариде. Оянда далоло. Дӯсто, худо нигаҳдори ҳар якое ки шумо бошад. То тавонистем барои шумо навор кардем. Бо агар ягон касе навор накарда бошем ё ки навор кардем бо худу бехуд, бахшиш мепурсем. Агар касе намехоҳд ки дар наворо ғазад, акнан обуна шавед, дастгирина фаромӯш накунед. Имзо рубл баробар аст ба 123 сомони 50 дирам. Худо нигаҳдор.